ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. дӯстони азиз, дар ватани азизамон акнун барфи аввал. Дидед чӣ қадar шаҳри Душанбе чӣ қадар зебо шуда истодааст. ва имрӯз шаҳри Душанберо мегардем ва барфҳои зеборо барои шумо нишон медиҳем. кадоми меҳмони канали мо бошад, яъне канали Ҳамнаво, ҳатман лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Зинед мегардем шаҳри Душанберо барои шумо нишон медиҳем. барф рафта рафта ката зада истояд. Нони гарм да чӣ хеле